салом алейкум дӯстони азиз, дар хизмати мо шумо як устои телефон, радио, компютер, ноутбук, нетбук, планшет, айпад, айфон дар хизмати шумо. салом бародарони азиз, барои шумо канали Самбой ТВ Екатеринбург ва салон связ Самбой ТВ Екатеринбург. Диден, салон связ Самбой барои шумо як хизмати дига пайдо кардааст. Барои шумо метавонад ки тамоми намуди телефонҳо доред, компютер доред, мошинкаи сарпаскинӣ доред, чизе ки доред, телевизор, марҳамат муроҷиат кунед. Сервисный центр метавонад ба шумо кӯмак кунад. Дар магазини Самбой барои шумо тамоми намуди хизматрасониро пешниҳод мекунад. воситаи телефонҳо, чӣ телефоне ки шумо доред, кадом намуди телефон аст, планшет аст, айфон аст, айпад аст, чизе ки шумо доред, марҳамат муроҷиат кунед. Албатта мо кӯшиш мекунем ки ба шумо кӯмаки худро расонем. бародаро, мана чӣ хеле ки шумо дидаистед, дар ҳақиқат мо дар ин ҷо як сервиси таъмиркунӣ телефонҳо, планшетҳо омода сохтем барои шумо дӯстони азиз, то ки шумо пеши дигарон рафта марҳамат биёед. салон связ Самбой, чӣ хеле ки шумо медонед, мо дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. мана пешкаши шумо мекунем тамоми намуди телефонҳоро ва планшет, ҳатто ноутбук, нетбукро метавонед омада дар ин ҷо таъмир кунед. мана бародарони азиз, ин буд пешниҳоди ман имрӯз барои шумо ки тамоми ҳар он чизое ки барои шумо лозим аст, барои шумо лозим аст истифода мебаред, вақти таъмир дар кор мешавад, яъне ремонт кардани ҳастед, марҳамат ба мо муроҷиат кунед дӯстони азиз. ҳатто тамоми намуди планшетҳои Samsung бошад, iPhone бошад, iPad бошад, ҳар он чизе ки бошад, марҳамат. номерҳои телефоне ки дар болои экран ман мегузорам, занг занед, чӣ саволҳое ки доред бо воситаи телефон. мана бинед, аз моҳи марти 2019 мондагиам то ҳола соҳибаш наомадай телефонҳоро бинед. нафароне ки телефонҳошон намонанд, албатта номери телефоншона бояд монанд. як хелешам ки телефонша беному нишон мемонад, ҳам мебиём гуфта пагоҳ меём, тамоман намеояд. мана ин чизо баъзе чизо мондагӣ аст аз нафароне ки дар таъмир, яъне дар ремонт додан, то ҳоло наомадаанд. мо тӯли 3 то 5 сола интизор мешавем, омадан марҳамат чизошонам мегиранд. дӯстони азиз, мана ин ҷое ки дидаистед шумо аз дар медуред, тарафи дасти рост барои шумо дар хизмати шумо аст. анҷа иншоалло насиб усто имрӯз мебиёяд. мана ҷошро соз кардагим, стол, стул, ҳамаш ҷош тенҷай, ремонт телефон, реклама дар берун задагим. иншоалло рӯзи сешанбе мезанем. ин магазини Самбой дар хизмати шумо бародарон.